зане ки 48 сола бошаду бигӯяд ки ман дигар шавҳар намекунам, ҳамин хеле пир шида мерам, гунаҳгор мешавад ё ки шавҳар кунад ё не? агар ҳоҷат ба шавҳар надошта бошад, накунадам ҳеҷ гап нест. Шавҳар кардан ё хонадор шудан ба одамҳо ба ҳама як хел ҳукм надорад. مثلا ҳама вақт ҳукмаш воҷиб ё мустаҳаб ё суннат ё мубоҳ ё макрӯҳ ё ҳаром нест. Ба ҳар ки ҳар хел аст. як одаме ки шаҳваташ баланд аст, имконияти зиндагӣ кардан бо ҳамсар дорад ё бо шавҳар дорад, вале шавҳар намекунад, эҳтимол аст ки даст ба гуноҳ мезанад, барои ин зан шавҳар кардан воҷиб аст. аксаш марде ки имконият дорад, шаҳват дорад, қувват дорад, вале зан намегирад, даст ба гуноҳ мезанад, ҳаром аст барои ин зан нагирифтан. Зан гирифтан фарз аст барояш. гунаҳкор мешавад агар нагирад. як одам шаҳватам дорад, қувватам дорад, пулам дораду, лекин агар зан нагирад, гуноҳам намекунад. фақат азоб кашида мегирад. ин одам мустаҳаб аст, суннат аст. асл суннат аст. яъне гирад савоб мегирад. инчунин ҳамихе агар як зан масалан ҳоҷат ба шавҳар надошта бошаду, ҳамин сари ғалавадора, сари беғалаваи ғалавадор намекунам гӯяд, хай ҳақ дорад ҳамихе зиндагӣ кунад. лекин акун дар ин сину солҳо бисёр қин аст шавҳари мувофиқ ёфтану муносиб ёфтан. занҳоям нозук мешавад, мардҳоям нозук мешавад. ба ҳар ҳол ба вазъияташ нигоҳ кунад. аллоҳ таоло ҳалол кардааст барош шавҳар кардан. 70 ба даромадагӣ бошадам. он баъзе бародаро масалан падараш барвақт гузаштагӣ модараша аз шавҳар кардан манъ мекунад. ин ҳаққа надоред бародар, обрӯи мо мерезад. чӣ обрӯд мерезад? ин гуноҳ нест охир. он ҳаққаш аст. агар гуноҳ кунад обрӯд мерезад. агар ҳамон одам гуноҳ кунад обрӯят мерезад. лекин модоме ки масалан иддаш баромадааст, 4 маҳу 10 рӯз гузаштааст ба марги шавҳараш, ҳақ дорад шавҳар кунад. пеши роҳаша нагиред. пешниҳодам кунед. баъзеш бечораҳо занҳои бо ҳаё, бо шарм медорад ки ман шавҳар мекунам гӯяд. одамҳоям фикр мекунанд ки вай 4 писар дорад, набира дорад, вай шавҳар намекунад, гуфта хоскори омадан метарсанд. ин хел нест. бояд агар хоҳиш дошта боша шавҳар тед барои он ки ҳаққаш аст, зулм нашавад. пешниҳод кунед ба воситаи келино, ба воситаи духтаро, бигзор шавҳар кунанд. бале.